Озвучил Захандр. Пистачач хеле номат чия? Кина. Кина, кина накинима. Пранк бо велики бобогӣ. Э, мардум, ҳамин китобхона куҷо дай? Китобхонаи миллӣ бидай, чӣ бидай? Он амуса. Амуса? Раҳмат, бабуся. Великат маъқул шид. Гап нест. Яъне бесе бахшиш. Бахшиш? Исе. Ҳад гумша наҷиқим табо. Бебеб. Бобо, велик да гап нест. А? Ман бобот нестам. Бахшиш. Бахшиш, духтарако. Намехом тагждамонӣ. Ғами моро мехӯра. Бародар, тая ҳай кинем. Э? Чӣ гуфтӣ? Хандондиш. Хелен, духтарако. Салом, чӯ кадистӣ? Ҳамчиниш кадистам. Ҳозир бесен то мехӯрм миём. Номат чиай? Обе разворот кунам аввал. Хелай. Номат чиай? Номам Хуан. Хуан? Ҳа, айта? Карли. Ай ту ҳеҷтарӣ мефурӯӣ ба? Ялинга ҳуч мекунӣ, ба хез мегирӣ. Ҳатиёт ки. О, салом. Ай шиносоӣ шодум. Мана намегӣ. Эй, момата салом бугӯ. Салом. Великат маъқул шид. Раҳмат. Исмта бугӯ. Ҳавлӣ. Салом, ҳавлӣ. Я суратат гирам. Гап нест. Хез бигӣ, нафасам гирифт. Асали хирс чӣ хеле? Салом. Э, чӣ хеле? Номат чиай? Салом, Анна. Номи ман Хуан. Ай ҳамон баромадам, дастом часпак, агари даста меҷиқидам. Иқай великити калонай? Ман метарсам. Мара як ҷои дигамам калонай. Форатан бипар, бишин дар чархаки пешам. Чархаки пешин барои ман калони бадай. Пас аз як соат. Хеле. Соз, ту чӣ? Меша. Исмта бугӯ. Чикота. Ман Хуан. Салом. Самокати зур. Аҳа. На, онҷа велики ман бирам, ман бигирамаш. Балончот маъқул шуд, гуфтам я салом тем. О, раҳмат. Замокут ҳуяй. Ҳой? Ҳо. Раҳмати калон. Ягон чи набардошта бошанд, шид. Кадом су рафтестӣ? Бояд китобхона бирам, тайёрӣ бинам камтар. Мешӯхӣ? Ҳо, экзаминҳо сар мешаванд. Ягон ҷода кор мекунӣ? Дурӯға нагӯ, и велики ту нест. Чӣ? Ман и велика дидам, ай ту нест. Ай хидмай. Бешӯхӣ? Ҳа. Хай, майли. Ман бояд бинам, ку ту болои чӣ хез мегирӣ. Бояд бинам. Мара дарсом тамом шуд, ака, остоста. Чӣ? Намдари хона мерам. Гуфтанӣ ҳар рӯз тамхи мерӣ, мебиёӣ. Медонӣ чӣ? Ҳар хел рӯз ҳар хелай. Оста бубара, наҷиқӣ. Тура чизат калони бад будай. Вау! Майли, хай, то боздид. Агар видео маъқул шуда боша, лайк бимонед, подписаться кунед, хуана зиқ накунед. Раҳмат, ки то охирша тамошо карден. Хай, медонед на чо кан дар кора. Ва дар охир аму колокольчика ябора ранги аму панда фикр карда бизанед. Бить, да? Ты кто такой, а? Че ты можешь-то? Ты никто, понял? Ты моего друга обидел. На тебя надвигается буря, атака бешеных лап. Давай, я расплываюсь у тебя в глазах. Ты еще не видел медвежий стиль, только молящегося богомола. Или стиль обезьяны. У-у-у, а, а! А может, порвать тебя супер-пупер змеей, а? Да бей же ты! Ладно, ладно.